салом алайкум ҳамватанони азизи шаҳристонии ман. мехостам ба шумо як муроҷиат карда бошам. умед ном дорам аз водии Зарафшон, аз шаҳри Панҷакен. дар сомонаҳои интернетӣ камакак фаъолият мекунам, ба истилоҳ блогер ҳастам. самти фаъолияти мо дар сомонаҳои ютуб муаррифӣ кардани шаҳр, ноҳия ва деҳоти ҷумҳурии Тоҷикистон ва кам бурун аз он ва суҳбат бо паҳлавонҳову аспсаворҳову ҳунарнамоиҳои паҳлавонон дар бозиҳои бузкашӣ аст. нафаҳмидам нагӯед, нашунидам нагӯед. мо азм кардем аз ноҳияи шаҳристон, аз макони бобогии шумо навор карда бошем ва маълумотҳо пешниҳоди шумо гардонида бошем. ва ногуфта намонад ки яке аз муаррифгарони ҳамин диёр, ҳамин ватан, оне ки сабабгор мегардад ки номи ноҳияи шаҳристон дар балангӯякҳо аз чаҳор тарафи гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон ва бурун аз он гирифта шавад. диёр паҳлавоне ки дар деҳаи чашмасори ноҳияи шумо зиндагонӣ мекунад, суҳбате оростем ва рӯзҳои наздик ин барномаро пешкаши шумо хоҳем кард. ва имрӯз муроҷиати ман аз чӣ иборат аст? биёед ҳамватан ҳастем, ҳамдиёр ҳастем, аз як ватан ҳастем. ба канали мо аъзо шавед. имрӯз вақте ки ман ин муроҷиатномаро карда истодам, 34 000 нафар дар канали мо аъзо аст. то ҳамон даме ки 50 000 нафар мегардед дар канали мо, ман то он замон ин барномаро тайёр хоҳам кард. вақто ки тайёр кардам, 50 000 нафар ки шудед, ҳатман пешкаши шумо мегардонам. тамошо кунед, роҳат кунед, бовар кунед. яке аз он барномаҳое ки дар ҳаёти мо хотирмон буд, ҷолиб буд ва яке аз барномаҳои беҳтарини мо дар ҳаёт буд ки бо диёр паҳлавони шаҳристонӣ гузашт. шояд ки инсонҳое бошанд ки мухлиси ашадии диёр паҳлавон ҳастанд, ба ҳамин гуна одамҳо як тӯҳфаи ғайричашмдошт ҳам буд. ҳатман меарзад ки ин навори муроҷиатномаи моро дар гурӯҳҳои деҳаҳои шаҳристон титу парешон кунед ва сарҷам шавем дар ҳамин канал. то он даме ки шумо 50 000 нафар мегардад дар канали мо аъзо, ман ҳатман ин барномаро тайёр хоҳам кард ва пешниҳоди шумо мегардонам. бениҳоят як суҳбати хуб гузаронидем, қабули хуб кардан, саволҳои ҷолиб буд ва ҷавобҳои беҳтарин дар ҳамин саволҳое ки мо пешниҳод кардем. ман аз диёр паҳлавон хелоҳо миннатдор будам ва дасти ёриву дӯстӣ ва бародарӣ дароз мекардам ки бо ин қадар номдорӣ, бо ин қадар паҳлавонӣ, бо ин қадар овоза гирифтан дар чаҳор тарафу канори ҷумҳурӣ як муносибати хуб, як меҳмондориву қабули хушоянд барои мо карданд ва ҳар чизе ки мо барояшон пешниҳод кардем қабул доштанду дар барнома иҷро карданду як ҷавобҳои бениҳоят ҷолибу диданиро пешкаши мову тамошобинон карданд. ва дар оянда низ аз мо дур набошед. дар силсила барномаҳои оянда аз кулли ҳамин ноҳияи шаҳристону деҳаҳояш навор карда, маълумот ҷамъ карда пешниҳоди шумо хоҳем кард. яъне дар ба маънои томаш барои шумо ва барои ин ватану ин миллат содиқона хизмат хоҳем кард. тоҷикистон ба пеш. рафтем дар гурӯҳҳо титу парешон кунед ва сарҷам шавед то ин ки 50 000 нафар шавему ман ин барномаро пешкаши шумо гардонам ва роҳат кардаву тамошо кардаву ифтихор аз диёр паҳлавони шаҳристонӣ кунед. зинда бошед. худо нигаҳбонатон. трактор техника ҳама набудаш ҳаст. бо худораҳмати аноркӯ паҳлавон будам. ман аввал камкам мехӯрдам, як улоғо 3 марра мегансам. ҳамаи хотираш ҳастад. аскерам ҳама ҷош рафтам. халқ балечи кунанд, мо ҳамеша бо халқ. аз водии Зарафшон кадом паҳлавононро мешиносед? мо вақти ёшиги мо рафтаги мо дастгир кардам паҳлавон. Яъни худомон очират намерасад. اسبی ما رو نمیتوزد 20 اسبای میروی اسب سوار میشه. باید دنگلش باید بهتر. این اسبات من با توری نمیگیرد باید بهتر ده. من نباشم دیگه کس نباشد با دیگه کس. دیگه اسب نباشد با دیگه اسب هست پرگم بیام. همه خیلی چونکه خور کنم نخورد 3 ساعت لوگ نشد دوست کشی. چی من مثلا تراکتور نمیگیم. بیمال اولا که یکم کار نیست تراکتور ایجوی سوار میمونیم. این ماشینه اکفایم تراکتور گرفتیم آکار. سلام. اینا موقع نازبینیم. نه وقت نیست. اصلا ما دیکان کار فقط. یا فهمون تو روزی چند کیلوگرم برداشتگی هست؟
Beko megun, köpkeri megun da. Korum öyle. Bisiyorya. 5 ta mazor است. Ziyoratgoh. Darvoza شو. Ama az konu hamşan vayron kırdı. Ne? Aha. Nohe Temurmalik aspas. Amin. Aspo hamiş atabile bro var dedin? Hamş var dedim. Hamiş ha? Yani baspo zananda yu gazanda çıkı sozış mı yok eton? Ya! Kuda kuvvetli değil hiç ne diyor. Kuvvetli ne? Liboş mu girit? Tamam defayda. Bu var ki ne? Boşuma söhbət qardan adam zikal nəməşə. Çaşma Sori, Nohiye Şahriston.